салом алейкум. Ҳама каса созен, нағзен, саломатиётон хуб аст дӯстони азиз. Дӯстони азиз, умедворам ки ҳаматон хубу саломатен ва ба шумо як рӯзи пурфайзу бобарора хоҳонам. Ва видеои навбатии мо имрӯз анамхели ай хамири слаёни намхели я намуд чӣ тайёр кардем ки номи бантик. Намхел ай хамири слаёни мо намхели тайёр кардем. Меқа ба маза омадай рости гап ки ба хурдаш сер намекунӣ. Ма и хамирора ай чӣ харидам? Ай мағоза хамирои чи ай магазини ай ма бисёр вақт худам тайёр мекунам, неки ки надоштам, ай сабабе ки надоштам, иёра ма ай магазин харидам. Шуморо метавонед дӯстони азиз амихел тайёр кунед, фарзандакора хирсанг кунед. И уқақинам нест хамири бо харида қати осонакай 1 минута тайёр мекунӣ. Ба фикрам ки ами 1 соатам вақтат намерава. Михел мегирӣ тез тайёр мекунӣ, мегирӣ дар духовка мемонӣ. Дар ҷама 2 хамира рӯбарӯ мондам, барои ки агар 1 тақати кунӣ, 1 тақати тинаки бад меояд. Барои меқама 2 хамира гирифтам, тинак кардам, боло ба боло мондам, тинак кардам. Намихел ба лез чи ҷадвал хат кардам, ровни кардам, бридам, чихеле ки дар видео мебинед. Шуморо мамхел ранги ма хамири харида қати метавонед тайёр кунед. И уқа вақти одама намегирад. Тез ягон кори срочни дошта бошӣ, чихеле ами одами кӯдакдор як ширини мешава. Рӯзо якшанбе мағоза махкамай ба мегирӣ хамири тайёр ки дорӣ, мегирӣ тез намихел тайёр мекунӣ, дар духовка мемонӣ, кӯдакакора хирсанд мекунӣ, мехӯранд, бо чанқа чӣ мешаванд, хирсанд мешаванд. намихел чихеле ки ман тайёр кардастам ба чӣ шарт нест ки ба ҷадвал ба чӣ, ма просто ки гуфтам ровни биёяд, барои ҳамун ба ҷадвал гирифтам, хат кашидаму тайёр кардам. Дар давоми видео дӯстони азиз хостам ки ба як хетери бетарбияи беадаби ғайбатчӣ хостам як ҷавоби жёстки, ҷавоби хушроак битам. Дар рости гап бисёра ки хетеро бисёран гапҳои ҳархела мезананд. Ма то қаҳрам накунам, то ягон камакак асабӣ нашавам, ҷавоб наметиҳам. Ма редка дар хетеро ҷавоб метиҳам. Ами дидам ягон вай чия ҷавоб наметиҳам, рости гап дар хеди чиям ака ида чиқа вай шидам да камакак ами асабиам бугем хай камакак асабӣ шидам. Барои чи асабӣ шидам ки навистай ки айба намедонӣ, бара намоз табхон. Субҳоналлоҳ, алҳамдулиллоҳ, худора шукр. Мо занем бояд ҳамаи кор да успед кунем. Ба як зана 40 ҳунар камай, ба як зана 40 ҳунар камай. Мо бояд ки ҳама тарафа бошем. Ака шарт нест ки ман ҷои намоза бигирам дар таи фуки ами ти хетер партома намоз бихонам, ту намоз хони мара бибинӣ. Шарт нест ки дига хита нишон бити намозхонитаву қуръонхонита. Алҳамдулиллоҳ пеши худованд рост бошӣ, пеши бандаш агар рост каҷам бошӣ ки серавно дар ҳаққит гап меёванд, гап мезананд. И гапи ма барои ами як хел хетерои ғайбатчӣ ки 24 соат мешинанд дар ютуб ғайбат мекунанд, сифат мекунанд. ма барои наму ғайбатчио хетерои бетарбияе ки ман намедонам ваё ай чӣ хели модар таваллуд шидан медороянд, ғайбат сифат мекунанд. ман намедонам ваё чӣ хел одама. хай барои ҳамун кӯтоҳи гап ки барои наму хетери бетарбияи ғайбатчӣ, барои суханои ма барои наму хетери бетарбияи наистай ки изо намекашӣ. як занаки калон дасту ҷиншидагия, пиршидагия намерай намоз табхонӣ, дасту да ҷиншидагӣ давай ютуб чун чӣ кор паз мекунӣ, дастуи пиршидагита нишон метӣ, бимбир бира намоз бихон. охи ма бимбирам, намоз бихонам, чӣ коре бикунам? охи ма гури ма ҷудоай. ба фикрам ки ту намедорӣ тани ма ҷавоби саволи мара битӣ. алҳамдулиллоҳ бо мегӯм ки ма
ҷойнамоза намепартум дар тайфу ки ту хейтири ғайбачӣ будозум дар ютуб партума намоз бихонам, ту хейтири ғайбачӣ бибинӣ ки ман намоз мехонам. баъд алҳамдулилло хоҳари додари апаи касе ҳасти хейтири бетарбия ма и пухтупазе мекунам. алҳамдулилло ма аттестат дорум, ма хондам, повар кондитери хондам. охи субҳаналло, худованд гуфтага ки то вақте ҷон дар бадан дорӣ пай зиндагит буша. бози ма да мисол дар хона бишинам ё ки чӣ кунам, ту меёрӣ мара ягон даҳаннон метӣ кӯдакҳои мара ё ки мара. ту чӣ кор дорӣ ки ма дар ютубам ё ки дар ютубам набошам мерам дар як ҷо боршистагӣ кор медорам, дар ютубам набошам медорам мерам дар як ҷо то пенсия биромадан та кор мекунӣ. хоҳарҷон зиқ наша, ма ҳами ютуб иншоалло пенсия мебирам. тра фора нафора намефора, тамошо надоро, тамошо накам. ма иншоалло ҳами ютуб пенсия медорам. инами тра талхат бикафа мефорад намефорад неми ма то ютуб пенсия набирам, ма ютуба бас намекунам. барое ки ма ира хондам, сертификат дорум, аттестат дорум, повар кондитерира хондам, аттестат дорум. беҳуда ма ранги ту чӣ намекунам, 24 соат бидорам дар ютуб бишинам, ғайбат кунам, ира ғайбат кунам, ура ғайбат кунам, гапҳои бетар. мо айғами фарзандам хелшидагим. агар ноли ба пенсия биромадани мара 15-20 соли дига вақтай. хай алҳамдулилло, алҳамдулилло. ғаму кашокаши зиндагӣ одама намехел мекуна. барои ҳамо як чиза надониста нафаҳмида хай ку хейтири бетарбия гап тамёви гап мезанӣ, не ки намефорад надоро тамошо накун. барои ҳамин мо занҳо то вақте ҷон дар бадан дорем, то пенсия биромадан мона хизмат мекунем, меҳнат мекунем. меҳнат шараф аст. меҳнат мекунем ки то ки фарзандои мо гушна намонанд, ташна намонанд, даст дароз накунанд, ягон каса нишон битан очава идора мо надорем, очаваи хел мехӯрам, мо хел мехӯрем, намехӯрем гуфта аз барои фарзанд магарам то пенсия биромадан мона биҷим бему кор кунему. охи ҳамаи зан бояд ки то вақте ҷон дар бадан дорад, хо дар хонаҳай, хо дар корхонаҳай бояд кор кунаву зиндагиша пеш бубарад. барои ҳамон дӯстони азиз, ин гапҳои ма барои як хел хейтирои бетарбияи ғайбачӣ буд. умедворам ки хай видеои ма камам буд писанди шумо меояд. шуморам тайёр кунем, фарзандора, наздикора хел хирсанд кунед. як вақте мешавад ки магазино маҳкамаи нами чизои маҳсулото дар халаденниктон ҳаста, мегирин тез тайёр мекунен, мехӯрен қити фарзандо. хайр, намехел дӯстони азиз, умедворам ки видеои мара дастгирӣ мекунен, лайк мемонен, подписатсия мекунен. аз ҳаматон миннатдорам дӯстони азиз. худоро шукр мекунем ки хеле хоҳарро дорум, апҳо дорум, подписчикои меҳрубон дорум ки дастгирӣ мекунанд, лайка дариғ намедоранд. ҳаматонро дӯст медорам. худованд ҳаматона мададгор боша, нигаҳбон боша. ҳеҷ гоҳ дарду ғама набинен. ҳама вақт дар гирди атрофи наздикотон хушу хурсандона зиндагӣ кунем. مادر دورت بگردم که شبها ناله کردم، نخفتی در برام بودی که ما آسوده گردم. به سر سایه بمانی کمی کن شادمانی، مادر دردت به جونم پای ما دادی جوانی. آی کسی جای تو را هرگز نگی. در دورت بگردم که شبها ناله کردم، نخفتی در برام بودی که ما آسوده گردم. به سر سایه بمانی کمی کن شادمانی، مادر دردت به جونم پای ما دادی جوانی.